салом тамошобинони азиз. ҳар як анъанаву расму оини хоси давлат ё миллате таърихи пайдоиш худро дорад. дар барномаи аввалини махзани асрор ки мебаъд таърихи пайдоиши расму оинаҳои халқи тоҷикро сафҳагардонӣ хоҳад кард, нахуст суҳбате хоҳем дошт оид ба сирри алла ё худ суруди алла ки аз кадом замон ибтидо мегирад ва дар ин давра модарони мо аз ин ҳунари аҷдодӣ то куҷо истифода мебаранд. оё суруди алла аламу ҳасрати дили модар буда метавонад? оё дар сари гаҳвора ашк рехтани модар равост? оё алла аз калимаи аллоҳ гирифта шудааст? хондани суруди алла тану хоси модарон аст? ба ҳамаи ин суолҳо дар идомаи барномаи таҳлилии махзани асрор посух пайдо хоҳад кард. бо барномаи мо бошед. аз замони пайдоиши башар инсон барои тифли кӯчаки худ чизе мегуфт, самимонаву меҳрубонона ва моломоли орзуву ормонҳо ва он дар кадом шакле ки бошад суруди алла буд. ва аз вақте ки таърих ба ҳисоб гирифта мешавад, аввалин сухан барои ҳар фард аллаи модар аст. инсон хусусияте дорад ки ҳамеша аз ангезаҳои олами беруна мутаассир мешавад. ҳанӯз дар батни модар тифл таъсири ҳаёти берунаро эҳсос мекунад ва баъд пас аз таваллуд ин таъссурот бештар мешавад. алла аз аввалин садоҳост ки аз рӯзи таваллуд ба гӯши тифл мерасад ва ба кӯдак таъсири бузурги равонӣ мерасонад. чаро алла хоб меорад? умуман чӣ таъсире мерасонад ба рӯҳу равони инсон? бояд гуфт ки дар умуман адабиёти илмии психологӣ воситаҳои гуногуни таъсиррасонӣ ба рӯҳу равони инсон вуҷуд дорад ва ин на танҳо аз нуқтаи назари илмӣ исбот шудааст ва инчунин дар байни халқ умуман дар анъанаҳои мардумӣ ҳам воситаҳои гуногуни таъсиррасонӣ ба рӯҳу равони инсон ва хосатан ба кӯдак бевосита вуҷуд дорад. яке аз ҳамон анъанаҳои хеле муҳими мардуми тоҷики мо ин алла гуфтан аст. вақте ки модар воқеан гаҳвораро меҷунбонад ва дар баробари он садои алларо бевосита низ медиҳад, дар байни садои додашудаи модар ва худи ҷунбонидани воқеан гаҳвора як нав ҳамоҳангие ба вуҷуд меояд ва инчунин ҷунбонидани бевосита воқеан гаҳвора як нав ором мебахшад ба ҷисму рӯҳи кӯдак ва ин хонахоҳ ба ҳолати оромии ӯ ба хоб бевосита мубаддал мегардад. در خواب شیرین بچه‌ی من خندده لبخندای او با چشم و روش زبنده هرگاه که نظر کنم بر گهواره او یاری воқеан алла кӯдакро ором месозад, аз гирья боз медорад, хобашро меорад ва муҳимтар аз ҳама дарку эҳсоси олами берунаро оҳиста оҳиста барояш ошно мекунад. ин аст сери суруди алла, сере ки бо вуҷуди тафсирҳои гуногун ҳанӯз ҳам номафҳуму номафҳум аст. тавре ки зикр шуд, алла аз қадимтарин сурудаҳои мардумист ки шояд ҳамроҳ бо инсоният пайдо шудаву идома дорад. модар меҳри худро бо ҳамин алла ба тифлакаш баён месозад. کبکی مستم علیا علیا شیری من آشد شود
ای شیر مستم علیا. бо боварӣ метавон гуфт ки дар тамоми дунё суруди алла дар шаклҳои гуногун вуҷуд дорад ва орзуи модарон ба фарзанд ва ё зиндагии иҷтимоии худи модаронро ифода менамояд. борҳо дидаем ки модарон сари гаҳвораи худ нишаста бо баҳонаи алла дили худро холӣ мекунанд, ҳатто ашк мерезанд. оё чунин аллагӯӣ ё ашкрезӣ сари гаҳвораи фарзанд дуруст аст? алла гуфтанд ва дар сурате ки бевосита модар садои алларо медиҳад ва суруди алларо мехонад, мазмун ва муҳтавои он ҳамеша бояд ба оянда нигаронда шуда бошад. дар он орзуҳои некро инъикос намояд ё таҷассум намояд, ки ба хотири он ки ҳамон кӯдак дар оянда мувофиқ ба он бевосита тарбия ёбад, ҳамон орзуҳо дар амал минбаъд бевосита амалӣ гарданд. аз ҳамин нуқтаи назар вақте ки модар мегирияд, аз он мегирияд ки суруди аллаи ӯ мазмунаш воқеан ҳузнангез аст ва ӯро ба ашк меоварад. аз нуқтаи назари илми равоншиносӣ ангезаи манфӣ ҳамеша таъсири манфиро меоварад ва кӯдак мутаассир аз ин мешавад. ва ҳатто илми равоншиносӣ муайян кардааст ки кӯдак то давраи то тавлидашам мутаассир аз ангезаи манфӣ мекунад. модар дар кадом ҳолати рӯҳие ки бошад, воқеан кӯдак ба ҳамон ҳолати рӯҳӣ низ гирифтор мешавад. аз ин хотир як нав формула муайяни психологӣ вуҷуд дорад ки мо ҳамеша дар кадом як кореро накунем, аз он ҷумла дар ҳолати алла гуфтан мо бояд ҳамин хел матнҳоеро интихоб кунем ки онҳо ором бахшанд ва мазмуни он тобиши мусбатро дошта бошад, ба оянда нигаронда шуда бошад ва орзуҳои некро бевосита ифода намояд. мувофиқи ақидаҳои баъзе уламои дин гӯё калимаи алла аслан аз калимаи аллоҳ аст. ин ақида маънои онро дорад ки модарон аз надонистани мазмуни аслии калимаи аллоҳро алла мегӯянд. аммо ин иддао касро ба андеша водор месозад ки пас ин мардони босаводу бофарҳанг ва нобиғаҳоро барои миллат кӣ тарбият карда? магар модароне? оё воқеан ҳам алла дар асл аллоҳ буда? дурустии ин назарро аз маҳмадалӣ мудинов, коршиноси улуми исломӣ, пурсон шудем. به نام خداوند بخشنده مهربان. درباره الله از ایام خردسالی از بزرگان و دانشمندان میشنیدم که الله در اصلش الله بوده است و به گذشت ایام و تغییرات وضعیت کشور و تکان خوردن فرهنگ ما به فرهنگ‌های مختلف، یعنی از الله لفظ به الله رسیده است. و در این باره نیز به کتاب‌هایی که درباره آداب و اخلاق نوشته شده است نگاه کردم، این موضوع را تأکید می‌کند و با چندین یعنی شخصیت‌های دانشمند از گوشه و کنار کشور نیز سوال نمودم. همه آنها شخصانی که با آنها هم صحبت شدم این معنا را تقویت دادند که الله در اصلش الله بوده است. و حتی در کتابی ادب تاج است از نور الهی یا اینکه دنیای کتاب دیگر دنیای فانی و عقبای باقی در صفحه 20 و 21 این دو کتاب آمده است که الله در اصلش الله بوده است و به مرور ایام و داخل شدن شوروی این تغییرات وارد شد و الله در زبان بعضی ها باقی ماند و بعضی ها تا حال الله میگویند. дилшод раҳимов номзади илмҳои филологӣ ин андешаро инкор намуда ба далелҳо рӯ меорад. аз нигоҳи илм ин ғалат аст, чунки агар калимаи аллоҳ номи худованд баъд аз ҷорӣ шудани дини ислом дар байни мардуми тоҷик паҳн шуда бошад, худи иҷрои суруди алла, таронаи алла қабл аз ислом, ҳатто қабл аз зардуштӣ ҳам вуҷуд доштааст. ин далели аввал аст. далели дуюм ин аст ки суруди алла, калимаи алла аз ҳарфҳои овозҳои лабу лабӣ, ҳарфи ле ё овози ле, ме, не, оне ки кӯдак ба осонӣ талаффуз мекунад иборат аст. ва мо ҳамчунин муродифҳои алларо метавонем ки дар халқҳои ҳамсоя, масалан инро эрониҳо мегӯянд лолоӣ ё дар Бадахшони худо мегӯянд лалаик ё лалӯӣ.
یعنی در زبان مثلا روسی در کلمه لیولکا باقی مانده است. این همونی که تاجیکان باز لولک میگویند که در اونها لیولکا شده رفته است. در انگلیسی لالیبای. یعنی ببینید آوازی ل یا حرفی ل در همین نام سرود قریب در بسیار زبانها به نظر میرسد. یعنی من گفتنی هستم که این کلمه یگان ارتباط به نام الله ندارد. далелҳои пешовардаи дилшод раҳимов то ҷои воқеат дошта бошад ҳам нуқтаи охирини ҳалли масъала ҳисобидан ғайриимкон аст, зеро дар ин самт ҳанӯз назарҳои уламои дин ва забоншиносону таърихдонон гуногун мебошад ва андешаи онҳо то ҳол ба таври дилхоҳ набуда, балки фикрҳои ҳамдигарро инкор месозанд. алла беҳтарин суруди мардумист ки ба инкишофи рӯҳу равони кӯдак таъсири зиёде дорад, аммо мутаассифона имрӯз ин суруд миёни ҷавонмодарон хеле кам истифода мегардад. аксари ҷавонмодарон онро намедонанду намехонанд. ҷои он барои ором намудани тифли худ магнитофон мемонанд, телевизор ё ягон сабтҳои видеои дигар. инро як осонии кори худ медонанд шояд, вале ба андешаи модарони рӯзгордида сароидани суруди алла хусусияти хоси худро дорад. сароидани суруди алла на ба худи кӯдак, ҳатто ба худи модар ҳам ҳаловат мебахшад. аммо афсӯс ин эҳсосро баъзе аз ҷавонмодарон ҳанӯз намедонанд. сабаби дигаре ки имрӯз ҷавонмодаронро аз сароидани суруди алла дур сохтааст, ман фикр мекунам ки ин истифода набурдан аз гавҳора мебошад. чаро ки вақтҳои охир аксар ҷавонмодарон роҳи осони корро ҷӯё гашта тарк аз мероси аҷдодии мо мекунанд. аз нуқтаи назари равоншиносӣ низ шунавондани ҳар гуна сурудҳо барои кӯдак вазнин аст ва ягон тарона ҷои алларо гирифта наметавонад. алла мактаби хос аст, содаву равон суруда шудааст ва зуд ба зеҳни кӯдак менишинад. ҳатто кӯдакон пас аз расидан ба синни соли муайян сароидани суруди алларо дар ҳаёти ҳамарӯзаи худ нақшофарӣ мекунанд. равоншинос маҳмадулло давлатов ба он назар аст ки бояд як мактаби алласароӣ дошта бошем ва матни суруди алла бояд бо мазмуну маънии хубе эҷод шавад, зеро он қариб ки ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтааст. ин омили хеле хуби инкишофи рӯҳу равонро чаро намӯзем? мактабест он ки давомаш афсона аст, афсонаи ширини зиндагӣ. мушоҳида мешавад ки бештар алларо модарон месоранд. чаро падарон не? дар ҳоле ки модарон ба коре банд бошанд, чаро падарон наметавонанд тифлашонро алла бигӯянд ё алласароиро барои худ ор медонанд? бояд ба ин масъала низ муносибати гендерӣ дошта бошем. алларо падарон низ бояд бисароянд ва дар ин масъала бигзор қолабҳои шахшуда шикаста шаванд. ҳатто дар масъалаи алла гуфтам ки дар он низ дар ҳамун инкишофи рӯҳу равони ҳамун кӯдаки навзод бояд ҳарду баробар иштирок кунанд, пас мебоист ки ҳангоми аллагӯӣ ҳам ҳарду баробар бошанд. зеро вазъияту ҳолатҳои гуногуне ки дар ҳаёти воқеии мо ба амал меоянд, ҳамеша такя ба якдигар карданро талаб мекунад. мард воқеан ҷое мешавад ки он нақши иҷтимоии занро то андозаи ӯ адо мекунад. дар сурате ки оилаи шумо бо воқеан хамир кардан машғул бошад ё бо пухту пази бевосита хӯроку нон машғул бошад ва мунтазам бо он кор машғул аст, банд аст, кӯдак бедор шуд, мегиряд, менолад, амали шумо мардон чӣ мешавад? фақат мераведу меҷунбонед, суруди алла намехонед ва агар мушоҳида кунед, кӯдак ором намешавад, хобаш намебарад бо як фақат без ҷунбондан. аммо хондани суруд ди алла бо ҷунбондан ки ҳамоҳанг мешавад, дар он сурат хусусияти оромбахшии худро ба вуҷуд меорад, соҳиб мешавад ва ҳамин тариқ ӯро ба хоб мебарад. пас дар ин ҷо зарурате пайдо мешавад ки дар баробари ҷунбондани воқеан гаҳвора падари кӯдак мебоист ки суруди муайянеро бихонад, алларо бихонад, то ки ӯ воқеан хобаш бибарад, ором бибахшад ба ҷисму рӯҳи ӯ. аз ҳамин нуқтаи назари ман хуб мешуд ки шояд як мактаби махсуси муайянеро боз аз нав созмон додан зарур аст. бигзор на танҳо модароне ки низ наметавонанд фаромӯш кардан ва ҷавонон, модарони ҷавони бевосита ки аллагӯӣ гуфта наметавонанд, аз он ҷумла мардонро ба ин масъала воқеан мо бояд
جلب نمودنمان ضرور است. این خیلی مهم است. شاید که در نوبت اول مردم این را چندان قبول ندارند، ولی اگر به طور عمیق و با شعورانه به نقشه های گندری اگر اعتبار دهیم و خواهیم که در همین دوران ضروریه که ما یک جامعه برابر حقوق اگر خواهیم و برابر حقوقی را در عائله خواهیم که به واسطه پیاده کنیم، پس بیایید شعور گندری من را سطحش بلند برداریم و جدی مناسبت کنیم. خوب یاد دارم وقتی پسرچه من کودکک بود تنها با صدای علگویی بابایش به خواب میرفت. وقتی زیاد گریه میکرد بابایش سری گهواره می اومد و برایش اله میسرود. چه جای پنهان داشتن حتی من مادر نمیتوانستم که او را آرام سازم. شاید که از عهده‌اش نمیبرآمدم. یعنی علگویی نیست هنر است و مردم میتوانند حتی بهتر و شیرینتر از آنها این سرود مقدس رو بسرویند. به هر حال کاش صدای سرود اعلی، سرودی که رمز ادامه زندگی است، در خاندان هر یکی شما تماشابینان عزتمند طنین انداز باشد و بگذار به هر سامعش مهر و دوستداری القا بکند. در همینجا برنامه تحلیل مخزن اسرار خاتمه می‌یابد. ما باشیم با شما خداحافظی میکنیم. خیر تا برنامه‌های آینده شاد و پیروز باشید. Allah yo